Салом, духтарам, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳту саломат ҳастед. Ман хамир кардагӣ будам. Хамири ман расидай. Хамир аз дрож, намак, об ва орд иборат аст. Хел хамир кардам, шӯридам. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ расидай. ҳозир боша ман хамир питса мекунам. баъд бо сосиска в тесте мекунам. Барои ин мо камтар хамира гирифта дар листи пергамендор мемонем. Хел тунук мекунем. баъд чӣ начинкае ки шумода маъқулай ҳамона метавонем ки истифода барем. Соус тайёр мекунем. ман ози соус тайёр накардам. Фақат майонезам хел мерезаму и айболош кетчупа мерезам. ин мешавад соуси мо барои питса. хел рехта ҳамаша тунук мекунем. ҳамин хамирда рӯи хамирда хушрӯам хел мешакем. баъд камтар сир мерезем болои ҳамин соусда. моцареллаи сири ма истифода мебурдагӣ. ҳам хел сира мерезем. ба чӣ начинкае ки шумода маъқулай ҳамона метавонем ки истифода барем. мӯзи копченая колбаса гирифтам, сосиска и оливки. сосискаам хел майда реза кардагим. ҳамаша болои ҳамин хамирда мечинему и оливкиам мечинем. баъде ки ҳамаша чиндем, духовкамон мондагии духтаро дар дараҷаи 200 градус. ҳозир ҳамаша чинда духовкада мемонем и мепаза 15-20 дақиқа. то тайёр шудани питсая мо духтаро сосиска в тестея мекунем. аввал ман орд истифода намебарам. ҳамин болои столда камтар равған мерезаму и ҳамин хамира ба зволачаҳо тақсим мекунам. камтари дигар хамира мемонам барои дуюм питса. болои зволачаҳоям мепӯшем, мемонем камтар дам гиранд. питсаи мо ина тайёр шуд духтаро. хай мондаги 2 минут бори мегиремша. болошта нигоҳ кунед, ин хушрӯ пухтагӣ нест. болошта бо сир мепошем барои бобамазатар шуданаш. баъд мемонем 1-2 минут бори бо беста духовкада. баъд тайёр мешавад питсаи мо. ина духтаро питса тайёр шуд. мо ҳозир бая бурида мегирем. ҳами гарму гармишда. баъд айқафои сосиска кардан мешавем. бо ман корчаи питса бурак надорам. барои омада камтар душвортар шудесай. иншолло ки корча харидам, бо осонтар мешавад питсаи була карданаш. зволачаҳо дам гирифтан. акн мегзарем ба печонданшон. камтарак равғани дигар мерезем барое ки тунук шава. ҳам хел зволачаи тунук карда байнишда ҳасибчай мегузорем, сосиска яъне. баъд ҳам хел ай ду тарафаш ҳам хел бурида мегирем ба корча барои бофтани хамир. ҳам хел хамира мебофем. бо ҳамин тарз духтаро ҳамаша ҳам хел бофта мегирем. ҳамаи зволачаҳоя. чунин ҳасибчаҳо барои перекус бисёр ҳам хубай. барои кӯдакотон мактаб додандаям хитон тайёр кардагӣ. ай хамири хитон мисол медонем ки дар нушта чи ай. ина питсаи дуюмам тайёр шуд духтарон. ҳамин хел мо зволаҳоя кардем, печондем, гирифтем ҳамаша. ҳозир тухм молида духовкамон киштагӣ нест духтаро. ҳамон 200 градусда истодагӣ 200 дараҷада ҳамаша тухм молида мемонем ки паза. агар шумо кунҷид ё ки сиёдона дошта бошед метавонем ки пошенша. ина якум партияш тайёр шуд духтаро. нигоҳ кунед чӣ хел дам кард, хушрӯй шуд. аз сабаби ки тухм молида гирифтем бо хел сирхчаи хушрӯ омад. ин якум партияшай. ҳозир ман инҷа оста дуюм партияшам кадерцам. гӯша гирифта мемонему. уже дуюм партияша печонда мемонем, мепазем ҳамаша.
духтара ин ҳамаш тайёр шид. Ҳамашама як тарелкада гирифтам. Чашидим якташа беҳад ба маза омадаги буд. Хамири мулоими хушрӯ ҳасиб чашам дадрынаш пухтаги буд. Хел мо ҳамаша пухта гирифтем. духтара ман ай нун як ду чиз заказ кардаги будам. И доставкаяй нун ӯзир кушода ҳамаша ҷобаҷо мекунам. духтар нигоҳ кунед таги мойка чӣ хеле буд, ҳозир чӣ хеле мешава. манам хеле полкача заказ кардаги будам. боз чанд чизи дигар. нигоҳ кунед чӣ хел каструлиҳо чанд этаж уже ҷо шидан. иҷада боша кришкаҳошону бо ҳам қайдига ҷо монд. ҳам хеле чизои дар кори органайзерои хуб ман заказ карда будам. ҳамашон омаданд, хеле шод шидам. духтара видео пешинамда ман гуфтагӣ будам ки скушонка нест иҷада мо ба забони русӣ одат кардагем ҳама чия кофтанда. иҷада мо дар сармона омад ки ба забони англисӣ буковем скушонка. ва дар комментарияи видео пешинаи ман духтаро будан навистан раҳмат ба ҳамаи шумо ки шумо гуфтен ки ҳаст ҳаминҷода скушонка номша гуфтен. албатта ки харидам. раҳмат ба ҳамаи шумо духтаро. духтаро ман ҳозир масҷида шумода сёмка кардам. хостум шумода нишон дидим. иҷа масҷиди занакои ҳар як моҳ худашда масҷид дора. иҷа масҷиди ситицентри дерай. ин хеле коғазҳои баъди корона шидан одноразови мехони намозда баъд коғаза ҳамҷода мусор када мепартоӣ. ин хеле масҷид кондитсионер мондаги хунакаки хушрӯ. иҷа барои обуфоя монда медароӣ. ҳамаи иторатхона дора. иҷаш бо масҷиди дигарай силикон плазая масҷидша иҷа моли навай ям дубайдай. иҷаям калони хушрӯе. ман хостум шумода сёмка карда нишон дидим ки масҷидое бинен. духтаро ман пироги себи кардаги будам. ҳозир инҷа формада гирифтам. рецептша полни сёмка накардам. мемонам мепаза. ҳозир мешинем чойкати иншоалло ки мехӯрем. начинкаш себаю камтар ҷемай. дар холодильник ҷем истодаги буд. ҳамин кӯдакои ман мураббо ҷемам хеле чизо намехӯранд. барои ҳамон исроф нашава гуфта ҳамин пирогда андохтам. бисёр ба маза омад. кӯдакода мақбул шид хӯрдан. ина пирог тайёр шид. духтаро ҳозир болошда камтар сахарная пудра мепошумо була карда баъд мешинем чойкати мехӯрем. Типа? Диван. Понимаю. Как? И да. гуфт маълуматон. Гуфти аввал сухта. Не, аввал гуфт ки кани ланчбокс чӣ хеле гуфт? Ланчбокс так. Ангстунки. Чӣ гуфте шумо ба? Ангстун дастукамай. Может, не. Может, да. Не стоит. Чего, на котом буфа?
сейчас будем, когда будем. Соктуна нахурди? Не, Чпа? это не пробуем. Так. Верещнинском. На. Ай нахурди ку. Ух, скандал.